салому алайкум кули мардами Тоҷикистон. Салому алайкум бародарое ки дар ғарибӣ ҳастед, дар ки ҷое ки бошед. Короче, як видеоро ман амирӯз тамошо кардам, брато. Гуфти ҳамон марда худаш ки ҳар кас мнени худша гап зана. Ман мнени худма гап мезанам. Мнени ман ҳамия ки брат, барада теҷе ты сухан карди ки мақсад аму барона қати Рустам не за что хеле дела кардана. Правильно, хеле гап зади. Яна брати ма ки боши, мнени ма ҳамия ки вора конкретно кори хуб кардиян. Конкретно. Ягон ҷои дига инуаиш нест. Барое ки мо мардами мусулмон ами кору мода намега. Фаромӯш накунӣ брат. Чия ки она шаво бара дар Тоҷикистон дар соати 3 шав 2 шав хеста рафта ҳамун духтаракора камера кардана, сум додестана, но ти паранги паказуха воре. Хайр кини, хайра браҳо як кампирака кун. Хайр кини, пурай одамое ки зор дар инвалидтан, по надоранд, даст надоранд, пурай, хеле одамо пурай. Мерай хайр дамуҷа хайр мекунӣ. Хайра кади паказуха мекунӣ. Хайра кади дар интернет мегирӣ мепартоиш ки ма чанд суми шонда дестам. Хеле хайр. Хайр кади ва мегӯи дар даҳанаш мегирифт дар фалон ҷо дар беҳмадон ҷо ам хеле гапура гап мезанен. Хайра кади ам хеле ха када механди ва ам хеле сумет хайра ами. Лишна инеми туда, инеми одамое ки мега ки барон аму Рустам кори хуб кардиян. Лишна ман ами шуморо гуфта истам инам. Ком ягон гап дорен, душмондори чизи доред дар тай комментарият бинависон. Ман ина бо хадид гап мезанам ам хел. И просто по-братски. Ты худат без фикр ки барада тиҷи. Ты медонӣ ки обрӯи миллата резондистай, обрӯи Тоҷикистона резондистай. Ки соати 2:30 шавай мераванд камера мекунанд, мегиранд, мепартоянд. И правильно, значит и корои нағзай. Ты мегӯи ки айда корои бада, айда корои бадаш чи як занака қабидан гирифтан партофтан ам хели. Амирам бояд накунанд. О, правильно, амирам бояд накунанд. Неки хай кадаш и як кас куҷо мемонад, 10-20 нафар куҷо мемонад. 10-20 нафар куҷо мемонад. Ты представь ки соати чанди шавда дар кадом время чӣ кор кардестанд. Правильно ё ки неправильно? Барои хабрат лишни гап наза, ягон гапи чӣ нагӯ, и бисёр мутилагиам накун. Коршон 100%. Аму кадоме ки аму хел мекуна, баран маҳкамаш кан, дар назди қонун ҷавоб мега. барое ки мардуми мусулмони моро кесан ами хеле мо тоҷикем. Ман хеле видеоли надидам. Ман ами хеле видео надидам биғарза христиано ами корора мекунанд, неки бо фарёдшон мекунанд, мега ки мо не хеле видеот кестем, механдан вода. барое вода мо хеле ай. Вони мо хеле ан. Мада мега фарқш нестай. Аммо мардам дай корона мега. Дар куҷо дидаем хеле, дар куҷо тами видеора дидай. Дар ягон ҷо не, нест. Ами видео вообще нест, дар ягон ҷо нестай. Ман надидам дар ягон ҷо. Ами давлатҳои мусулмонӣ ман надидам, шахсан ман надидам. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Бо ту имена гуфтеста ки ҳами кор правильно кардияй. Туғрияй бари қирак видео хестани тарикада тамашнид туда суда. Брат, лишни гап наза ба худо. Лишни гап наза, 100% шон кестанд. 100%. Намешава бача брат. Бра аму суми ки ту амура додестаеш, бра бо гуфтестанд ки дистошон нестанд, инвалидтанд. Ҳастанд ки шуш мурдагия 4-5 гула қати. Худат мебини дар интернет прекрасно диндестай. Ҳама. Бра навора хайр кунанд. Куҷо рафтая ура хайр кестая? Дар даҳан гуфтестая, дар ахиб гуфтестая, дар фалон ҷош гуфтестая, дар беҳмадон ҷош. И кор ба туда ака 100% туғри омагия. Ягон кас душман ягон кас нест ҷура. Касе ки ҳами кора мекунад, дар куҷое ки боша набоша, бояд ки ҷавоб бига. Ман ҳамун видеора вақте ки партофтанаш, ина ман и гапани мегӯмад, ҳамун видеора вақте ки партофтанаш, ман нигаш кам, сраза чандинта
лай гирифта Исусина да комментарияш барон мо эътибори надоштем то барон мужик бидай барони хеле барон мужикай намерава да ягон кампирака хайр кина гуфтесам ягон минвали табрава хайр кина вақте ки қапи данаш дистоша чики кан да интернет ки биромад ҳама дар комментариятш нависондагия ки чумора хуб кардиян я одами наёфтем мин одами ман наёфтем ки бага ки зарияем бачораам хеле кадан ман ба бисмиллоҳи раҳмонирраҳим ман надидам ман ҳамин қадар комментария мехонам ҳамин қадар чиз мекунам ман надидам ё ки ты хидад адин экспертс меган чиш меган унаму бозира вақтш нагуфти ҳаромай имрӯз ака ҳаром нашида батра имрӯз чандин қасум меояд ата даромад ин қадар ки чиз ки меояд имрӯз ата ҳаром нашида мехези гап мезаним видео мекунем унамура нигаҳ кити як бор так что лишний гап назар бисёр мутилагӣ нака шайтонгарӣ бисёр нака кадомеш ки ҳамин хеле мекуна 100% ҳамин хеле ина комед нами видеора брато любойто тамошо мекунен ина любойто тамира тамошо мекунен я бинен ами ман неправильно гап зеста бошам бидорен дам тай комментария мара душмонам кунен ки просто ма барои чиам ра мегӯ манра ба ҳамин хотире мегӯм ки просто халқи мусулмони мода ҳамин кор туғри намегирад мо имена тоҷикем бо т имена ты гуфтеса ки дар германия ами духтарои ами тоҷик меоява митариёш бисёр ҳан бахудо мирай ҳоле дар тара мурданат бияд ман ягон душмонат намекунам давай короче бисёр гапи мутилагӣ нака